ҳамҷорон азиз салому алайкум. 24 майи соли 2025 аз роҳи шоҳроҳи бохтар левакан данғара гузашта истода як дарахти пистаи вайро дидам. Чӣ мегӯянд? Рекордсмен оиди ба пистабандӣ, лекин бечора аз дастае ки нигоҳбин надорад, касал шудагӣ. Мана ино ҳамаш касал, набинед, шира задагӣ, ҳама касал кардагӣ, набинед. ҳай бечора нигоҳбин надорад, неки вақте ки пухт ба омада чинда мебаранд, неки ҳеч ка нигоҳбин намекунад. ин спортсмен барг надорад, фақат писта дорад. агар хали писта да 1000 дона писта доштагӣ бошед, миллионер мешед шумо. Хали рекордсмен пистаҳо дидед ниҳоли рекордсменро. аз раҳ он тарафам ҳаст рекордсмен. ман дидам ҳозир аз раҳ он тараф гузарам пеши ваёш. мана аз роҳ нагузаштему, як агора инҷа як рекордсмени дигара дидем. мана рекордсмен, инаш касалаш кам, инаш баргош тоза, лекин дар пистабандӣ инам касал. мана бинед, яла қас мекунад, дидед шира задагӣ, ина шира дорад, ина бинед касал, инам касалаш аст. инам бечора рекордсмен дар пистапарварӣ, дар бастани писта, дарахти пистаи рекордсмен. ҳозир ман ай раҳ мегузарам ба як рекордсмен дигар. аям дур дида истодем, равем ка набинем. ҳамҷори азиз, ин пистаҳоро шинондагӣ ҳастанд, чунки набинед чӣ хел хушрӯ бо тартиб, бо қатор шинондагӣ аст. худо раҳмат кунад одами шинондагиро. набинед дар давраҳои шӯравӣ шинондагиан. ана омадем бо як пистаи рекордсмени дигар. ин рекордсмена писта бинед, барг не, фақат писта бастагӣ. беҳтарин писта пистаи тоҷикӣ мебошад аз ҷиҳати мазза, лекин дар бозор аз ҳама қиматаш боз туркия аст. пистаи калони тоҷикӣ аз туркия ҳам қимат аст. пистае ки мевааш калонтар асту тоҷикии маҳаллии худамон аст, аз пистаи туркия ҳам қимат аст. албатта аз вай ёфта зиёд кардан дар кор, не ки ман дигар вақт надорам зиёд кунам. одаме бошад ки зиёд кунад ба фурӯш барорад пистаҳои тоҷикиро, ниҳолашро беҳтарин. мана бо як дигар дар назди мо истодагӣ, инаш ҳам рекордсмен. ина ҳам бинед чӣ хел писта астагӣ. лекин мана ин касалро дидед, яла қас мекунад. ҳама инро шира задагӣ, ним ин вай намекунад. пучала мешад. ана ин нарина мана гул кардасту гулҳояш набастааст, дидед. мана ин гулҳои нарина, инаш нарина будааст, инош модина. наринааш бисёр будааст. акун одатан аз дона кишинонед 85% нарина мебурояд. ҳамҷорон азиз, дар паноҳи худо бошед. ба кадоми маъқул шудагӣ бошад ҳамин видеои пистаи рекордсменҳои мо ягон чи нависед: ватанам ҷон ватанам, биҳишти рӯи замин ватанам. дар паноҳи худо бошед.